рӯз ба хайр мухлисони барномаи чашмаи умед. Аллакай ним сол мешавад ки мухлисон ва ҳаводорони худро ин барнома пайдо кардааст. Дар оянда нақшаҳои дигар дорем, нақшаҳое ки куллан фоидаовар асту дигар. яъне гуфтанӣ ҳастем ки барномаи чашмаи умед тӯли ним сол буд ки бесарпараст буд. аллакай як 20 хато накунам 20 барномаи дигар мондааст ки бесарпараст аст. рафту шумо агар ки эҳтиёҷ ба таблиғ бошед, яъне ки мехоҳед ки реклама ширкат доред, мағоза доред ё ҳар тавр ки ҳаст, метавонед барномаи чашмаи умед ҳамкорӣ кунед. яъне дар ҳар як барномаи чашмаи умед реклами шумо, таблиғи шумо хоҳад рафт. дар тӯли ним соли дигар ҳарчи аз бо масрафи шуморо барои дигар нақшаҳо, дигар лоиҳаҳо барои беҳбудии мардум истифода мебарем. аз мо таблиғ аст. ҳар як барнома сарпараст дорад, ҳар як барнома чун спонсор дорад. аз ин сабаб агар ки хоҳед марҳамат 20 барномаи дигар мондаст чашмаи умед, шумо метавонед ки сарпарастиҳо бошед. бохи худо нигаҳбони шумо, тамошои хуш ва барори кор. барномаи чашмаи умед бо Саид Мурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифилм. ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ҳамватанони азиз, мардуме ки барномаи чашмаи умедро тамошо доред, мардуме ки чашмаи умедро интизор ҳастед, хостам ба шумо имрӯз баромад карда гӯям дар бораи якчанд саволҳои шумо мехоҳам ҷавоб диҳам. Баъд бо баъзе чизҳое мехоҳам ки камтарак равшанӣ андозам, чизҳое ки ману шумо навистагӣ будем дар дигар барномаҳои гузашта. ҳамватанони азизу гиромӣ, ман ҳозир ба шумо суҳбат карда истодам аз Соединёни Штати Америка, аз город Филадельфия, штат Пенсилвания. ман нав мастер-классама барои соҳибҳои бизнес тамом кардам, барои владелси бизнес нав тамом кардам. ана имрӯз худо хоҳад ба Турсия сафар дорам. имрӯз худо хоҳад хостам ки ба шумо дар ин барнома камакак баромад карда фаҳмонам, камтар равшанӣ андозам дар бораи якчанд саволҳои шумо. баъзетон навистагист ки маълим шумо дарсҳои гузашта як дарсома гуфтагӣ будед ки пулатона хишт ба табдил додан намонед. ҳозир инҷо бо мегӯед ки недвижимост қатъи кор кунед чи. бале бародари азизам, вақт ман мазмуни ин гапи ман чи агаки пул доштагӣ бошед, мисол ҳамто аз бизнес кардан наметавом, хай хона гирифта мемонам, меистад барои фарзандам ё барои як рӯз ва фарзандто калоншер истифода мекунад гуфта, ҳамто ҳамин кора накунед. якта хона гирам монам истодас гуфта, ё ки камтар пул доред рафта коттедж созам, ин хел накунед. вақте ки ман дарси гузашта дар бораи недвижимост гуфтам, ман гап задам чӣ хел бизнес недвижимостро сохтан, чӣ хел дар бизнеси недвижимост шумо пул кор кардан метавонед. шумо барои ҳама қадар дарсҳои мана вақте ки гӯш мекунед, чуқур гӯш кардан ёд гиред ки фаҳмед. недвижимост ба бисёр чизҳои хубаш аст. агар ки ёд гиред шумо яке аз чизҳои асосие ки недвижимост баҳад, даже ҳамин худатон ба хонае ки мекунед, барои худатон агар хона кунед, агар ҳамон ё ки барои зиндагии худатонам ки агар ки хона кунед, ҳамон хонае кунед ки вай ликвидни бошад. ликвидни гуфта чизе мегӯянд бизнес ба ликвидни гуфта ҳамон недвижимост мо дар назар дорем ки вай шумо пул карданаш осон ай, вай шумо ба осонӣ ба пул табдил додан метавонед. мисол баъзе бачаҳо мебинам, ё хона мекунад як ҷое ба ки ва ҳеҷ кас намегирад, ё фурӯхтан наметавонад, ё ки хонае мекунад ки хонаи 2 этажа 3 этажа ё ки коттеҷи калон мекунад ки ва ҳар кас ба ин хел пули бисёр нест ки баъд ин хел хонаҳоя харад аз шумо. барои он вақте ки шумо хона мекунед, як ҷое ба хона кунед ки ҷо хотиратон бо ва дарси гузашта ба ман гуфтагӣ будам ликвидн аст. барои ҳамон барои недвижимост чизи асосиш ҳамине ки як ҷое ба буданаш дар ки шумо ава пул кардан тавонед. ҳамин самин главни чизе ки шумо бояд ки ҳамин чи ба диққат карда ба худатон сахт ба қайд гирифта истифода баред. ман ҳамин чи ай чуба ки ликвидни недвижимост ҳама вақт капитал ай. неликвидни недвижимост капитал нест. ликвидни недвижимост аста-аста кӯҳна шудан мегирад, аста-аста налогаш хӯрдан мегирад, ҳамон дар худи стоимости недвижимоста, аста-аста ремонташ кӯҳна шудан мегирад, рӯза рӯз гандаш доб рафтан мегирад. барои ҳама қадар мехоҳам ки
шумо ин чӣ бак рафшани андозам ки шумо дуруст фаҳмед. Дар соли гузашта ман дар бораи бизнес недвижимост гуфтаги дар бораи худатон ба хона гирифта кардантон не ҳамон вақте ки худатон багиред ликвид созед, ликвид накарда гиред даромада ки ҳавая фурӯхтан тавонед. Агар шумо дар қишлоқҷоҳо зиндагӣ мекунед, дур зиндагӣ мекунед, зиёда аз 50 мумкин 60% аҳолии Тоҷикистон дар қишлоқҷоҳо мумкин зиндагӣ кунанд. Барои хонаҳои қимат накунед дар қишлоқҷоҳо. Дар қишлоқҷоҳо хонаи қимата кардан мазмун надорад. Чӣ ба мазмун надорад? Чӣ ба ки вая шумо фурӯхтан наметоед. Шумо бояд ки мана ин чизша фикр кардан гиред. Вақте ки шумо дар қишлоқҷоҳо хонаи слишкам қимат мекунед, ба дабдаба карда мекунед, ҳавай капитали шумо зиёд намекунад. Шумо хонаи ба дабдаба кунед дар қишлоқҷоҳо, дар районҳо, ҳамон вақте ба ки даромади калон дошта бошед, ҳамон вақте ба ки бизнес сохта бошед. Фикри шумо, агар ки шумо музди меҳнат қати кор карда истода бошед, музди меҳнати калони даромади калонай, ман мисол гӯям шумо $2000 даромад доред ҳар моҳ, мумкин $3000 даромад доред. Музди меҳнат қати неки бизнес нею, шумо ҳамчун оилакатонай музди меҳнат қати. Ҳамин музди меҳнати калон ин даромад ҳисоб меша ё не? Фикри шумо қати. Ман мехоҳам ки шумо фаҳмед, музди меҳнат ягон вақт даромади калон ҳисоб намешавад. Чӣ ба ки музди меҳнат ҳамин хел аст ки агар ки шумо ҳамин рӯз аз кор гиранд ё ки худатон касал шудед ё ки ягон дигар чизи дига фосмажор шуда монад, ага ҳамин даромадатон нест мешавад. Вақте ки даромадатон нест шуд, шумо хароҷоти зиёд ба одат кардагӣ, беҳад қим меша зиндагӣ кардан. Барои ҳама қадар музди меҳнат вай даромад ҳисоб намешавад. Барои аз музди меҳнататон ориентир накунед, я аз болои музди меҳнат ба нигоҳ карда хонаи ба дабдаба насозед дар қишлоқҷоҳо. Агар ки бизнестон бошаду даромади хуб дошта бошеду бизнесатон ин хеле як стабилни бошад, стабилни гуфта чиза мегӯянд доимо як муқаррарӣ, як доимо шуда бошад, баъд вай қишлоқҷоҳо районҷоҳо ба хонаи вай кунед, ага мезебад. Мисол, агар не маслиҳати ман шумо ба дар қишлоқҷоҳо дар районҷоҳо хонаи ба дабдабаи қимат накунед. Туи ба дабдабаи қимат кардан шарт нест. Аввал мақсади гапи ман агар ки карда мешавед бадтар кунед. Аввал капитал созед, аввал бизнес созед, аввал даромад созед. Вақте ки аввал даромад сохтед, баъд марҳамат вақте ки мисол ҳар моҳ аз бизнесатон даромадатон шуд $2000, $3000, $5000, $10,000, баъд гиред хона кунед ҳам ки мешад, баъд туям кунед ки мезебадтон. Чӣ ба ки шумо дигар дастатон кӯтоҳ нест, муҳтоҷманд нестед. барои ҳамон аввал сарчашмаи даромада сохтан дар кор, баъд дигараша кардан дар кор. Бисёро ма мегӯянд муаллим хай баъд чӣ хел кунем, орзум хонаи нағз кардан, орзум як зиндагӣ ширин кардан, хонаи зебо кардан. Бале, хона кунед, не ки бадтар. Ба аввал капитал сохта аз капитал бизнес месозед, ба аз даромади анами бизнес кардагитон баъд хона созед, хонаи беҳтарин созед, хонае ки дилангитон бар ин бошад созед ки зиндагитон нағз гузарад. Он кора кунед мешад. Он ба зебиш дорад, арзиш дорад, ҳамин хел кардан дар кор. Вот. Сеюмин чизе ки мехоҳам ки гӯям, туи слишкам ба дабдаба накунед. Барои чӣ? Барои ки вай туи ба дабдаба шумо ба ягон фоидаш намерасад. ҳам ту нигоҳ карда бинед, агар тамоми ҳамин мардуми дунё ҳамин кора намекунад. Тамоми мардуми дунё ҳамин кор аста-аста дур шуда фақат ҳамин як хешу табору наздиктарини худаш қатъи ҳамин кора мекунад. ҳам таъзияша, ҳам мурдаша, ҳам зиндаша, ҳамин як вай қатъи. Чӣ ба? ба гумонам ки ҳамин мардуми дунё пештартар ҳамин хел будагӣ. Аста-аста одамо ба фаҳм мешавад, аста-аста серкор мешавад, вақташ намерасад. Ман чизе дида истодиам дар ҳамин ҳозир мардуми худомо. Як туй шавад, ин тарафи Тоҷикистон, он тарафи Тоҷикистон туй ба ҳама мерад. 500 касам бошад мерад. ё як таъзия шавад, ё туй шавад мерад. Дигар кори дигаш ба мумкин ки вақт намеба мегӯяд намерад. Ман намегӯям ки туй таъзия ин чизҳо дар кор нест. Ин чизҳо дар кор аст. Не ки ва ё ҳар як меъёраш қатъи буданаш дар кор. аз меъёраш бояд зиёд нашавад. Вақте ки аз меъёраш мегузарад, вақте ки аз меъёраш мебурояд, ҳамон хароҷотое ки ҳамон шумо мекунед ва ё бемазмунай. ҳамон хароҷотое ки шумо расходҳое ки дар ҳамин маърака ва дар ҳамин чизҳо мекунед ва ё ягон мазмун надорад. навбаро зиндагиам мушкил мекунад. ҳар чизе ки ҷамъияти мо ба зиндагиам мушкил мекунад ва як дигар кардан дар кор, ва ба як дигаргунӣ овардан дар кор. Анакун шарт нест ки ҳамин
ҳамина кумитаи танзиму дигаро кунад. Шарт аст ки ҳар як инсон худаш фаҳмад. Шарт аст ки ҳар як инсон худаш фаҳмаду ҳамин чиза худаш накунад. барои ҳама қадар ин беҳад зарур. мумкин шумо гӯед муаллим, шумо дар бораи бизнес дарс медодед. шумо чӣ бояд дар бораи танзиму дар бораи мисол урфу одат гап зада истудед? Не, бародари азизам, ман мехоҳам ки буҷети оилавии шумо нест нашавад. Агар шумо буҷети оилавиятон мо ина карман недра мегӯем. Карман недра ин чӣ гуфте гапай? Ин кисаи шумо агар тагаш шикоф бошад, чӣ қадар ки боло пул мондан гиред, та ҳафтида рафтан мегирад, кисаи дарридагӣ. мо ҳамна карман недра мегӯем. барои ҳамон агар ки шумо буҷети оилавиятон ба ҳамин хел проблема дошта бошед, агар ҳамин даромадатон 2 баробар, 3 баробар, 5 баробарам ки даромадатон зиёд шавад, ягон дигаргунӣ намебинед. вай ҳамон ба бо рафтан мегирад, бо ҳамон хел ашибкаҳо шудан мегирад, бо ҳамон хел камбудиҳо шудан мегирад. ягон дигаргунӣ намешавад. ман гумон мекунам ки ман ба шумо фаҳмондан тавонистам. дуруст? ман гумон мекунам ки шумо мана дуруст фаҳмидед. барои ҳама қадар ҳамватанони азизам, ояндаи шумо аз ҳамин пули камакаке ки дар оила доред, аз ҳамин аз саришта кардан сар мешавад. бисёротон комментарӣ навистагӣ ки муаллим, пули кам қатӣ чӣ хел бизнес кардан мешавад? ҳамина нишонтиед гуфта истудед. ман бисёр комментариҳо хондам, мехоҳам ки имрӯз якчанда саволҳо ҷавоб диҳам. пули кам қатиам бизнес кардан мешавад? Не ки ҳама пули кама куҷо ба истифода кардан дар кор? Якум пули кама якум майни сар ба истифода кардан дар кор. ҳамин пули кам қатӣ фақат китоб харед. пули кам қатӣ камакак ҷамъ карди, аввал тренинг баравед. $100, $200, $300 кардед, 2000, 3000, 5000 сомонӣ майни саратон бамонед. пули кама ягон ҷой дига хароҷот накунед. пули кама аввал илм бамонед. вақте ки пули кама аввал илм бамондед, ҳамин илм шумо ба ёрдам мекунад ки даромадатон 50%, 70% ё 20% ё 100% зиёд шавад як сол ба. мисол агар ки дар бад ҳамин ёрдам мекунад шумо ба 10,000 ҷамъ кардан, 10,000 сомонӣ гӯем, мисол 2000, 3000 доллар кардан. вақте ки уже 2000, 3000 доллар кардед, ё 3000, 4000 ё 2000, 3000, уже аз тарговле сар кунед. Тарговле харид фурӯш. ду бизнеса кардан мешавад пули кам қатӣ. ду бизнеса фақат хариду фурӯша сар кардан дар кор, пули кам қатӣ. ана баъд услуга, хизматрасония кардан дар кор, пули кам қатӣ. мана мисол агар шумо заифа боша, як таймин швейни машина гирифта $500, $700 ё $1000 гирифта хонатон башида духта фурӯхтан мегиред. ё ки якта шумо гӯем агар ки мард бошед, ҳамин пула савдо бамонед, аз ҳамин просто аз оптовый склад гиреду розничный бозор ба фурӯшед. ҳамун дур ба наравед, а ҳамун ҷош гиред, ҳамин оптовый склад вай ба фурӯшед. ина кардан наметавонед. агар ки бачаи шустр ҳастеду тавоно ҳастед, интернет магазин кунед. нормални интернет магазин кунеду гапзанон карда гиред якчанда магазинои калон қатӣ ки ман агар ки маҳсулоти туя фурӯшам, ман ба комиссиони чанд пул метӣ. сураташа канед маҳсулоти вай интернет магазинатон бамонед. сураташа канед маҳсулоташа интернет магазинатон монед. вақте ки заказ шуд, пула прямой вай барои кунед. рафта аз вай комиссионатон гирифтан гиред. пули кам қатӣ ман ин корро кардан дар кор. ана ҳама чизи хуб мекардагитон ин продажа ёд гиред. барои чӣ диданед ки ман барои чӣ гуфтам ки аввал пули кама мисол 5000 сомонӣ, 3000 сомонӣ, 10000, то есть $1000, 10000 сомонӣ. аввал майни сар бамонед. майни сар бамонед, майни саратон ин чизҳоя уже қапида гирифтан метод. ҳунари ҳамин корҳоя кардан метод. ҳунари гап задана ёд мегиред, переговор бурдана ёд мегиред, команда сохтана ёд мегиред, ҳунари маҳсулота пул кардана ёд мегиред, ҳунари маҳсулота фурӯхтана ёд мегиред. як гала чиз аст ки шумо бояд хонда ёд гиред. якум продажа. продажа ин ҳамон ҳунаратон аст, маҳсулотона фурӯхтана ёд гирифтан дар кор. дуюм переговор бурдана. переговор бурдан ин профессионализм дар кора. сеюм кора ташкил кардана, кора организация работа, ин кора кардана. чорум бюджет сохтана. плани ҳамон бюджету вайтона сохтан ки ҳамон кортон ҳисоб китоб қатӣ шавад. ҳамин даже аробакашиём ки кунед, ҳамон кора ҳисоб китоб қатӣ кардан дар кор, ки ҳар рӯз бюджету ҳар рӯз расходатонро контрол кардан тавонед.
дальше ораторское искусство, фикратона дуруст фаҳмондана ёд гирифтан дар кор, ҳамон суханатона фаҳмондан. Ва ҳар чизе ки шумо мегӯед гумон мекунед ки ман гуфтам. Не ки вақте ки шумо мегӯед гуфтани шумо як тараф, не ки одамо чӣ хел шумо мефаҳманд, мана ин важнитар, ин заруртар. Чӣ хел шумо мегӯед, одамо ин гуфтаги шумо намекунаду мумкин калаш бам нагирад. Чӣ хел вай фаҳмид, ҳамона мекунад. Барои ҳамон шумо коре ёд гирифтан кунад ки ҳамин суханатона расондана тоед, фикратона расондана тоед. Ин беҳад зарур. Шашум, нақшакашӣ карда, нақшақати кор кардана ёд гирифтан дар кор. План, то есть нақша кашида, нақшақати кор кардан. ҳаштум, команда сохтан ёд гирифтан дар кор. Ҳамин ба аввал илм ба пул мемонед. Баъд ин чизҳо ёд мегиред, баъд ин чизҳо ино ҳунаро шумо ба ёрдам мекунад ки баъд дальше ҳамон пула зиёдтар карда ба пеш равед. Значит, пули камқати кадом бизнес кардан дар кор? Пули камқати аввал илм омӯхтан дар кор. Аввал якумин коре ки шумо бояд кунед, аввал илм омӯзед пули камқати. Баъд ман ҳамин гуфтагиҳо ма кардан гиред. Ё хизматрасонӣ, ё савдо. Ё хизматрасонӣ, ё савдо. Пули калон дар кор нест барои элементарни нонвойхона кушодан ё ки як майд як пекарни кардан, аренда гирифта кардан мегиред. Мисол аввал меомӯзед чӣ хел ҳамон торта карданаша. Ба рафта як майд як сеха аренда гирифта кор кардан мегиред. Дидед? Барои ҳамон ҳамме чи ба аввал пул ба илм ба мондан дар кор. Команда месозед, строительни монтажни работа кардан мегиред. Хизматрасонӣ фурӯхта истодед. Бояд одам шишта нагӯяд ки кор нест. Бисёр бачаҳо мебиёд мегӯяд ки ман мутахассисам, не ки кор неофтанам. Мутахассис ҳаст як соаба, кор неофтан аст аз сабабе ки ҳамон ҳунараша пул кардан наметод. Раф дута тренинг продажа ба хон, ёд мегирӣ. Раф дута тренинг как вести переговоры. Переговор бурдан ба раф, якдам ба ёд мегирӣ. Чӣ хел ташкил кардан, нақша кашидан, чӣ хел кора ташкил, организация работа. Ин тренингҳо ба раф, ёд мегирӣ. Барои ҳамон аввал пула майни сар ба мондан дар кор. Равитон компютер омӯзедон, бисёратон омӯзед компютер. Ҳамода ақаллан технология шумо бояд фаҳмед. Элементарни чизе ҳамин Excel, Word, манин программаҳои компютера шумо бояд ки чӣ хеле ки ручка хати менависед, ҳамон хел ёд гиред ҳаматон. Ба осон мешавад. Ман бачаҳо мегӯям ки ман ҳамина карда биёр, элементарни фақат телефона тамошо карда ва YouTube тамошо карда наметавад баъзе одамо. ҳамин простой чизҳо ёд нагирифта. Шумо гумон накунед ки шумо синну солатон 30 ба буромад ё 40 ба буромад, яке ба ин дер шуд. Не, ман як одаме медонам ки дута мисол мебиёрам, мефаҳмед. Якта занака медонам Бишкек ба ки 84 ба ҳаст дарсои ман ба мебиёд. Занаки урус 84 ба одам дарсои ман ба мебиёд. Ман гуфтам: Татьяна Павловна, зачем вам мои тренинги? Вы в таком возрасте. Шумо ин синну сол қате, шумо ба чӣ дар корин тренинг? Гуфт ки не мале, ман айнҷи намехоҳам ки муҳтоҷи дигар дасти дигаро шуда гардам. Ман аз сабабе ки дарсои шумо мебиём, дарунам ба боварим зиёдтар, аз болои худам кор карда истодиям. Худам ба бизнес сохтанам. Сетвои маркетинг ба бизнес сохт худаш ба. Дарсои мана гӯш карда, гуфт ки ман як пенсия ба нигоҳ карда шудам, пенсиям камака. Сетвои маркетинг ба худаш ба бизнес сохт. Аста худаш ба бизнес сохт, команда сохт. Мегӯяд ман ҳам витамин мехӯрам аз ин сетвои маркетинг, пишевии добавки, витамин, ҳам саломатим ба фоидаш аст, ҳам худам дига шуда истодиям. Зиқ намешам, рӯҳониям баланд аст, худама нағз ҳис мекунам, суҳбат мекунам, хона ба шишта ман пенсионер аз зиқ шуда касалӣ шуданам мумкин. Мана ин бизнес ба қати мардум суҳбат карда ман худам дигаргун шуда истодиям. Ман ба ин фоидаш хеле бисёр аст дарсои шумо. 84 ба одам омад. ҳамин 84 сар кард, ахирон бор дидагим 86 ба буд. Бо як одами дига дидам Москва ба, гуфтам, ман мардаки урус дидам, Россия ба Павлодар ба 63 ба одамай. 63 ба одам тамоми ҳамин ҳозир курсҳои компютер ба рафта хонда истодааст. Гуфтам чӣ кор? Мегӯяд ки мехоҳам ки бизнес кушам, дилерский бизнес, Toyota, ман ина марка аз Япония, аз дигар ҷо гирифта, дигар тарафҳои давлатҳо ба фурӯхтан. То есть команда сохтагӣ, Павлодар ба шиштагӣ командаш, бизнесаш интернет қати, неки бизнеса мошина мегирад ауксион аз Америка, аз Япония, дигар давлатҳо ба мефурӯшад ауксион. Мошин напрямую мерад. Офисаш Павлодар ба инҷи шишта кор карда истода. Вақте ки шумо мегӯед ки ман 30 ба буромадам, 40 ба буромадам, вақти ман гузаштагиай, шарм кунед, ин хел фикр накунед. Шумо ҳозир ёшед, як дала кор кардан дар кор ҳозир. Бо чӣ буд инҷи ба
бо бисёротон навистагиед ки устоз гап дар бораи магазини телефон гап занед, аксессуар, телефон и так далее, чӣ хел кунем. Ҳамватанони азиз, ҳамин бизнеси телефонам ҳамин савдоай. Бизнеси телефонам ям торговли ба медорад. Ман магазини либоса гуфтаги будам, магазини хӯрока гуфтаги будам. Ман магазини телефонам бошад, мисол техникам бошад, чӣ ҳамаш ҳамон савдо ба медорад. Основном чи ключевой фактор успехаш гуфтаги гап аст. Ҳамин шумо бояд ки ҳамон асосии чизоша, калиди чизоша ки фаҳмида гиред, кортон пеш рафтан мегирад. Мумкин баъзе чизоша намедонед, неки кор шудан мегирад. Калиди чизош ин ассортимент. Ассортименти хадавой доштантон дар кор. Калиди чи? Дуюм, ҳисоб китоб доштан, учёт контрол. Ҳисоб китоб доимо буданаш дар кор. Ҳар моҳ аз статка бардоред, ҳар моҳ бинед аз статка. Ҳар моҳ тамбалӣ накунед ва аз статка бардоред, ҳар моҳ бардоред, бинед, анализ карда, изучат карда, фаҳмед. ҳисоб китоб кунед, нархи харидаротон, нархи логистика, доставка кардагитон ба командировкое ки мереду мебиеду, ҳамин хароҷота монед вай болои ба доставка барои борхариам рафтагитон, ҳамаш монед. Баъд мебирод себестоимосташ. Баъд вақти фурӯшед бинед, чанд прибылтон мебарад. Фурӯхтед, административни расхода минус кунед, тамоми арендаю, налогу, патену, ҳамаша минус кунед. Баъд мебарад даромади асосии шумо, чисти прибиле ки шумо кор кардед. Барои ҳамон яке аз калиди чизе дар ин бизнеси шумо ин чи? Ин ҳисоб китоб, учёт контрол. Сеюм чи? Ёдтед командатон, продавеца нағз ёдтед. Продавец бояд асабе ки шумо техника мефурӯшед, ҳамин чӣ қадар продавеци шумо ё ки ҳамон консултанти шумо ҳамин беҳтартар домна дар маҳсулотатона, боратона, телефон, мисол одамо мебиёд, мисол ман харидор, ман мебиём, ман ҳамин телефони шумо намедонам ку онҷо ба 50 намуд, мумкин 20 намуд, мумкин 100 намуд телефона. Ҳаме ва намефаҳмӣ ку. Одами оддӣ ин чизҳо ҳамаша намефаҳмад. Барои ҳамон консултантам бақувват бошад, агар тез савдо кардан мегирад, консултантам бақувват бошад, средний чека зиёд кардан мегирад, пешниҳод карда, линейки продажа зиёд карда мемонад. Телефон мефурӯшад, чихол мефурӯшад, батарейка мефурӯшад, зарядка мефурӯшад, бо як чиз дига мефурӯшад, магнитик мефурӯшад, бо установка вайба мефурӯшад, мегӯяд мошин дошта бошед, мана ина гиред пешно ба удобно, се равно дастатон, бо наушникаш мефурӯшад, бо як галачи. Фаҳмидед? То есть ҳамин продавец тавоно ин кора кардан метавонад. Барои ҳамон калиди чи? Продавец тавоноша гиред ки ҳам маҳсулота нағз фаҳмад, ассортимента нағз фаҳмад, коратона нағз фаҳмад, ҳамон техникаҳо фаҳмад. Техника аз дарунаш фаҳмидан тод ки ин телефон бартариш да чиай, инаш да чиай, ваш да чиай. Ин беҳад зарур. Баъд сеюмин чизе ки шумо коре кунед ки логистика арзонтатар кардан тоед. Мисол аз шумо Дубай бор мегиред, Хитой бор мегиред, куҷо бор мегиред, омӯхта буред ки кадом вариантош барои шумо более выгодне, более арзонтатарай, более выгоднитарай ин кора кунед. Барои ҳамин бизнеси телефону ҳам пули бисёр дар кор нест. Ҳамин якта бутики ман дар телефон гиридам, 5000, 10000, 15000 аста саркада рафтан мегиред. Агар ки шумо ҳамин $500 доред, мисол 5000 сомонӣ, хорошо, интернет магазин кушода кора сар кунед. Аста кардан гиред. Любой кора кардан мешавад. Барои ҳамон значит бизнеси ҳамин аксессуару телефону ин чизҳоам ҳамон чӣ ба медарад? Торговли ба медарад. Агар шумо сет магазин телефон созед, ранги Евросету дигаро, ин уже корпоратсия, ин уже компания, ин уже мисол YouTube қати гуфтаги чизон ба ина ёд гирифтан наметавонед. Ина уже дарсои асосин ба будантон дар кор. Мисол агар шумо хоҳед ки сет магазини, продуктови магазин 10 20 магазин кунед, шумо хоҳед ки сет магазин, якчанда магазинои либоса кунед, шумо хоҳед ки якчанда магазинои телефону, аксессуари ин чизҳо кунед, дарсои ман ба будантон дар кор ки ёд гиред чӣ хел системни бизнеса сохтан, чӣ хел система созед ки бе шумо кор кунад. Гандаю нағз ман 24 та бизнес сохтан тавонистам. Нағз меганда зиёда аз 500 та магазин ман сохтан тавонистам. Як бренди ман ба 459 магазин, парфюмери, дигар бренди ман ба 53 та магазин, якти дигараш ба магазин техника ба 7 магазин, магазини оптика ба, то есть бизнеси оптика ба, очки манин оптика 24 магазин, магазини сухофрукти вай ба 8 магазин аста. Ҳамин хел шуда истодай, худо ба шукр. Тренинговая индустрия ба зиёда аз 30 та филиал, 30 та шаҳр представительства, якгала партнёрства, недвижимост бам, дигар. То есть агар шумо сет сохтанӣ бошед, ман ин чизи чӣ гуфтам,
значит ман ҳамин кора кардан метавонам ки раз ҳамин кора ман кардам шумо ёд дода метавонам. Агар шумо хоҳед ки мошина ҳай кардан ёд гиред аз шофёр пурсидан дар кор. Агар шумо хоҳед ки духтуре бақувва шавед назди духтур барафта хондан дар кор. Агар шумо хоҳед ки лётчики хуб шавед назди лётчик барафтан дар кор. ба ҳаво шумо ба ҳамон чиз нишон додан метавонед. барои ҳамон ҳаракат кунед. хоҳед ки сет магазин созед ё ки сет кафе созед, якчанда кафе ё ки якчанда закусочный мисол хранги ходдог ё самсахона як чи дарси годовой ман ба будантун дар кор, годовое обучение для предпринимателей. Унҷо ба ёд мегиред. Нек аз майдакаш сар карда аста буред. Бизнес дошта бошед, сразу годовой баравед. Чунки ки таҷриба доред, профессионализм намерасад. Профессионалный илм гирифтед, сразу шумо ин кора кардан метавонед. Вот. Бо як чизи дига ҳамватанони азиз, ман ҳозир ин дафъа дар бораи ҳамин саволотон мехоҳам ҳамаш ба ҷавоб гум. баъзетон навистагӣ дар бораи птица фабрика гап занед, дар бораи боқапарварӣ гап занед. Бародарои азизам, дарсҳои пеши ҳаст. Шумо дарсҳои пеша нигоҳ кунед, ҳаст дар бораи боқапарварӣ ҳаст, птица фабрика ҳаст, ин чизҳо ҳаст. Баъзетон мегӯяд дар бораи теплица гап занед, ин дар бораи теплицам ҳаст. Баъзетон мегӯяд дар бораи боғпарварӣ гӯяд, дар ин борам ҳаст. Дар бораи швейни сех гӯяд, ателе гӯяд, ин чизҳоам ҳаст. Ҳамин дарсҳои пешангии ман агар шумо варақ зада ҳамон мисол кофта ёбед ҳамон ютуба нигоҳ кунед дарсҳои пешангия, ин чизҳо ман ҳамаша гуфта омода истодам. Лекин ман ҳамаша фақат калиди чизҳоша кам гуфта омода истодам. Чизҳое ки заруртараш бо таъкид мекунам ки любой чизе ки ман гуфтам инҷа ин кифоя нест. Шумо бояд ки бо рафта аз одамое ки ҳамин чизо карда истодааст, шумо биставая меёбед, бо қаттӣ ваём суҳбат мекунед, мебинед чашматон қади вай чӣ хел карда истодааст. Чунки чизе ки ман гуфтам мумкин ман гумон мекунам ки шумо мана дуруст фаҳмидед, лекин на самом деле мумкин шумо мана дигар хел фаҳмидед. ҳозир мумкин ҳамин баромади манам 50 000 та одам тамошо кунад, мумкин ки 50 хел мефаҳмад, ҳар кас ҳар хел мефаҳмад. аз рӯи фаҳмиши худаш қабул дорад ҳар як инсон. табиати инсон ҳамин хел. барои ҳама қадар агар ки вақте ки шумо ба ғайр аз гуфтагиҳои ман рафта чашматон қати дидед, бисташа худатон фаҳмида мегиред. боз бо як дига бародаромон навистагианд ки маълим шумо мегӯед ки кредит нагиред, не ки баъд кадом як китобтона хондам навистагӣ ки пул дар кора шавад, рафт банк аз одамо қарз нагиред, назди банк рафт. ин чӣ гуфта гап? ҳаракат кунед ки кредит нагиред, ҳаракат кунед ки бе кредит кор кунед. Кредит мушкилае барои шумо, азобтон метиҳад. не ки кредиту мисол воё ҳамин ислом ба гар зарурат бувад раво бошад мегӯд. Мумкин ки шумо ягон кас сахт оператсия бафтид, ягон кас ягон сахт муҳтоҷманде бафтидед, эҳтиёҷ доред ин чиз ба. мисол ман сахт қарз ба будам, то милиция, то рекатёро, то бандито, то инчи мана безор карда буд. Ба ман рафтаму аввал кам партнёро ёфта, партнёр қати кор карда, бизнесома сохта, даромад сохтам, партнёро қати. партнёр ёфта аста кам даромад сохтам. Баъд ин бизнесо нишон додам банк ба камтар кредит гирифта, баъд ман аста тез ва қарзҳои пеша маҳкам карда гирифтам ҳисоби даромад. Баъд ҳисоби даромад ки шуд, кредитҳо маҳкам карда буромадам. Ман ҳамин хел кардагӣ чӣ ба ки ҳамон проблема ҳал кардан дар кор буд ҳамон муддат ба. барои ҳамон агар ки шумо мисол шумо кредит ҳаракат кунед ки вообще нагиред, ки максимум ҳаракат кардан нагиред. агар ки дидед ки не ки ман ҳамин ранги ситуатсии ман барин нафтидаду, шумо ба сахт мушкиле баъсу эҳтиёҷи сахт дореду, не ки системаи гатов дореду, продукти гатов дореду, бозортун тайёре, ҳамин шумо ёрдам мекунад аз ин гӯем аз подвалу азоб боло буромадан ба ҳамон муддат ба лӯши гиреду пештартар равед вай беҳтар, чем саломатитона бой дода истодан вай. Не ки кредити ҳамон вақт ба гирифтан дар кор бо таъкид мекунам. Продуктатон проверена бошад, бозоратон проверена бошад, система тайёр бошад, харидор тайёр бошад, ҳамин чизо тайёр бошад. И баъд самегӯям шумо сахт эҳтиёҷ дошта бошед. ман таи қарз ба будам, сахт эҳтиёҷ доштам, чунки ман давлати бегона ба ҳар рӯз одамон заявление менависанд, мана граница буромадан даромадан намемонд. вақте ки граница буромадан даромадан намемонад, кор кардан наметавонед, судебный исполнитель вай мемонад, запрет мемонад, шумо ба ягон ҷо рафтан наметавонед. проблемаш хеле бисёр буд ҳар тараф. барои ман ин кора кардам ки тезтар қарзи мардума дода буромадан дар кор. барои ҳама қадар кредит шумо ҳаракат кунед ки нагиред.
партнёра кофта, партнёр қати кор кунед вай беҳтар. баъд бо як чизи асосие ки мехоҳам гум, як чизи асосӣ дигане ки мехоҳам гум, миннатдории худама мехоҳам ки баён кунам ба роҳбарои кумитаи налоги ҷумҳурии Тоҷикистон, ба тамоми кормандони кумитаи налоги Тоҷикистон. чӣ ба справкае ки ман гуфта будам, ман ба справка карда роӣ кардам. Справкае ки ман гуфтагӣ будам, ман ба карда роӣ кардам. Ман акоин справка издательство роӣ кардам, Россия ба. Вақте ки ман ба авторская гонорарам гузашт, ман ина публично нишон медиҳам. Авторская гонорарам ки гузашт, ман ин чиза сразу роӣ мекунам налоги ҷумҳурии Тоҷикистон ба. Ман орзу мекунам ки ҳар як фарзанди мо, ҳар як шахси мо бояд ки аста аста ин чиза фаҳмем ману шумо. Инам як ҳиссагузорӣ ҳаст. Инам як камака ҳиссагузорӣ ҳаст. Мумкин ки $1000, $2000, $3000, $5000 налоге ки ҳар сол ман супорам ага зиёдтатар дар ватани худам монда, дига ҷо намонам дар Тоҷикистон ба роӣ кунам. Мумкин ки ин $5000 мумкин ки 50 та одама ойликаш ё 50 та одами пенсионера пенсияш, як моҳаш. Ин хеле хуб. баъд ранги ман бар ино бо 1000 кас ё 10,000 кас дига агар ки Тоҷикистон ба ин кора кунад, шумо мебинем ки аста аста мо камака зарра ба зарра як ҳиссагузорӣ карданем барои ватанамо. Бародарои азизам, ҳамватанои азизам, ман хоки пои ҳамон ҷавоне мешавам ки дар ҳамин рӯз камака кам ки бошад як ҳиссагузории худаша карда истодааст барои пешравии миллату барои пешравии ҳамон як климат, атмосфераи ватани мо, барои пешравии як иқтисодиёташ, барои пешравии як илму маърифат, барои пешравии як медисина, мисол соҳаи тиб, соҳаи илм, соҳаи кишоварзӣ, тамоми соҳа бам ки набошад, ман хоки пои ҳамон ҷавонмарде мешавам ки ҳамин чиза фаҳмида истодай. чуба ки ҳамин замон ману шумо ҳамин даври замон ба зиндагӣ дорем, ҳамин давру замон кардани мо дар кор, кардани мо зарурай. фақат гуноҳи якдигара кофта гап назанед, нагӯед ки фалон чи накард, фалон чи не. ҳар яктамо худамо ҳамон ҷамъияте ки орзу дорем, ҳамон хел шахсият худамо ба тарбия мекунем. ҳар яктамо ҳамон хел шахсият бояд ки шавем. ҳамватанони азизу гиромӣ, ман уже аз Филадельфия Нью-Йорк барафтанам дар кор, уже мошин заказ карда ҳастам, уже аэропорт барафтанам дар кор. То боздид ман инҷа шиста компютер ба камтар кор кардам, гостиница Hilton Bay, уже хостам, гуфтам ки тез шумо қати суҳбат кунам равам. ҳозир инҷа ба соат 5:30 саҳар. То боздид ҳамватанони азизу гиромӣ, то боздид дар амони худованд илоҳи 100 сола шавед. ман дар хизмати шумо. ҳаме дарсҳои гӯш карда рафтан гиред. вақте ки ман дар бораи инвеститсиони программа гап мезанам, ҳамина ёд гиред. наздики дарсҳо ба интизор шуда боистед. то боздид 100 сола шавед. рӯз ба хайр мухлисони барномаи чашмаи умед. аллакай ним сол мешавад ки мухлисон ва ҳаводорони худро ин барнома пайдо кардааст. дар оянда нақшаҳои дигар дорем, нақшаҳое ки куллан фоидаовар асту дигар. яъне гуфтанӣ ҳастем ки барномаи чашмаи умед тӯли ним сол буд ки бесарпараст буд. аллакай як 20 хато накунам 20 барномаи дигар мондааст ки бесарпараст аст. рафту шумо агар ки эҳтиёҷ ба таблиғ бошед, яъне ки мехоҳед ки реклама, ширкат доред, мағоза доред ё ҳар тавр ки ҳаст, метавонед барномаи чашмаи умед ҳамкорӣ кунед. яъне дар ҳар як барномаи чашмаи умед реклами шумо, таблиғи шумо хоҳад рафт. дар тӯли ним соли дигар ҳарчи аз бо масрафи шуморо барои дигар нақшаҳо, дигар лоиҳаҳо барои беҳбудии мардум истифода мебарем. аз мо таблиғ аст. ҳар як барнома сарпараст дорад, ҳар як барнома чун спонсор дорад. аз ин сабаб агар ки хоҳед марҳамат 20 барномаи дигар монда аз чашмаи умед шумо метавонед ки сарпарастиҳо бошед. бохи худо нигаҳбони шумо, тамошои хуш ва барори кор. барномаи чашмаи умед бо Саид Мурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифил.